салом дӯстон, хушомадед ба канали Таҷ Каримов. имрӯза барномаи мо дар бораи калонтарин одамҳо дар ҷаҳон мебошад. Роберт Йодлу, Султон Косейн, Фёдор Махнов. Роберт Йодлу 22 феврали соли 1918 дар Алтон таваллуд шудааст. ӯ аз варами гипофиз ва акромегалия азоб мекашад. Роберт дар тӯли умри кӯтоҳи худ ба воя расидааст. қадди Роберт Йодлу 272 сантиметр мебошад ва вазнаш 199 килограмм мебошад. Ва ӯ аз Султон Косейн, ки аз Туркия аст, 21 сантиметр бештар мебошад. Ва ногуфта намонад дӯстон, Роберт Йодлу дар китоби рекордҳои Гиннес навишта шудааст. Роберт Йодлу дар Америка соли 1940 вафот кардааст. ӯ дар ҷаҳон аз ҳама калонтарин одам ба ҳисоб меравад. Дар ҷои якум меистад, ки қадди ӯ 272 сантиметрро дар бар мегирад. Султон Косейн 10 декабри соли 1982 дар Мардини, Туркия, дар оилаи деҳқон ба дунё омадааст. баландии қадди ӯ 251 сантиметрро дар бар мегирад ва дарозии пои Султон ба 36 сантиметр баробар аст. Султон Косейн соли 2013 бо яке аз духтарҳо, ки бо номи Мерве Дибо буд, оила барпо кард ва айни замон оиладор мебошад. Ногуфта намонад дӯстон, Султон Косейн айни ҳол дар қайди ҳаёт мебошад ва аз рӯи китобҳои рекордии Гиннес ӯ дар ҷои аввал мебошад. Фёдор Махнов 18 июни 1878 дар наздикии деҳаи Косюк, ноҳияи Витебский, империяи Русия ба дунё омадааст. тибқи як қатор сарчашмаҳо вай баландтарин шахсе аст, ки то имрӯз дар рӯи замин зиндагӣ кардааст. баландии ӯ тибқи сарчашмаҳо 285 сантиметр буд. баландии Фёдор Махнов дар асл 239 сантиметр мебошад. ва ногуфта намонад дӯстон, Фёдор Махнов ҳунарманди сирк буд, машғулияти деҳқониам мекард. мутаассифона Фёдор Махнов дар синни 34 солагиаш 28 августи 1912 вафот кард. дӯстон, барномаи мо дар ин ҷо ба охир мерасад. агар барнома ба шумо писанд омада бошад, пас лайки худро дареғ надонед.